ози яму дӯстам боша барои чизай мисол ягон фоидааш бираса қатитай корш буд мешава умуман тура дига на мебини ҳамин корора нака у ҷое ки ту мерай мешини у ҷо туда туғрӣ намегирад. мурдана ки пас чӣ мезанаи хеле бо мебинем якҷоя ҳами ҷоизаро нагирифтан ягон хе зиқ шиди ягон ма бигем як сол падрият интернет дуромадаги мамо дарини инстаграм дуромада сиёнка кардам баъдтарам дидам ма ростига боварӣ надоштам ки Фаридун аюдаш бурад. бози ҳамин блогерои тоҷикистони химон кадомиш блогерӣ кадесай тона блогери ҳисоб мекунен агар ютуб пеш набарен хоҳиш мекунам шумо блогери пурра нестен. ки намефаҳма сарфарои блогери соза айбезеб намерава оқати баҳс карданам дар кор нест дар бораи вая гап заданам дар кор нест чӣ кор кунем ки ҳами одамо бас кунанам хе девнагишона дар комментария шумо мода бисёр менависем ки дар Pocket Option таргават кардан гарени кори қинай ва и фикри шумо камилан хатоай ва ҳозир шумо агар мода иҷозат дидем мо шумода нишон метем чӣ хел ҳамин кор осонай даже ай лайк мондан дар инстаграмда осонтарай. бардораш хеле ки якай берӯз гуфтак таргават кардан дар Pocket Option бениҳоят осонай ва шумо чӣ кор мекунед ҳозир ман шумода мефаҳмонам шумо сумтона интихоб мекунед ва вақти сделкатона интихоб мекунед направлени нархане ки кадом тараф нарх мерава боло ё ки поён тамом ҳамин қадар кор мекунед ва сделкатона мекушед ҳозир ҳаминҷа ман якта сделка мекунам як $30 30 сония тарафи поён бардора чӣ хеле ки ден сделкаи мо успешен шид ва плюс $54 дар фоидаи мо шид ва агар шумо ҳамин корҳои кадаги мара дуруст иҷро кунед ай шуморам ҳамхел плюс мешава. дар директи мо шумо отзывотона роӣ кардесен ва мо хурсандем ки тавсияҳои мо барои шумо фоидаворай ва шумо ёд гирифтесен. касое ки мехоҳанд дар Pocket Option кор кардана сар кунанд ссилкаи Pocket Option дар зери видео ҳастад дар омада регистратсия кунед ва ҳангоми регистратсия кардан промокоди авлод 100 истифода баред ки шумода 100% ба якум депозитон бонус метиҳад. ту чӣ фикр дорӣ? ассалому алайкум тамошобинони канали Авлод Медиа барномаи навбатии подкасти мо ва бо хоҳиши зиёди шумо ва чӣ хеле ки дар барномаи пешина шумо бениҳоят хостем ки ҳамаи шахсията мо дар подкаст мо даъват кунем ва яке аз блогерои машҳур ва яке аз реперои машҳур ки ҳамаи шумо дӯсташ медорен ва подписатсияш кардаген Фавик хуш омадӣ бародар. салому алайкум мардум салому алайкум бародар салому алайкум бародар бо бародарои дига хубе нағзен ма дар подкаст мегум гап назанам. гап назан деками чӣ комменте ки ҳаст ози дар бораи хитай ба ҷое бигӯям ки хайҳо дар мавзӯе ки мақсад одамое ки мо даъватшон мекунем гап намезанам ба мо худмон лақида мешинем ту чӣ фикр дорӣ? хай гап занан омадан гап занан ягон чи чахчах кунан аввал мавзӯъро пешакӣ мақсад муайян бикунен ба ҳамун одам да як мавзӯе битен ки ҳамун мавзӯъ да камтари сус таҷриба дошта боша ака бисёриёшона медонам яхе саволое метияншон ку ва ё худшон ҳамун чиза айсаршон гузарондагӣ нестан ва ё намедонам ба чӣ бигӯянд ва хаб мекунанд местан ба шумо чахчах мекунем ба цитатаота сар кардан мегирӣ аста ягонта 10 15 цитата ина мавзӯъ дар бораи дӯстии ҳозира бародарои ҳозира чӣ гуна так как худат пешниҳод кардӣ ва мо қабул кардем ва мо мехоҳем ки мавзӯъ камтарак аввал худ рӯшанӣ битӣ баъд чахчах. мавзӯъ чӣ хеле ки мо гуфтем мо дӯстии нами ҳозира мондагиай кам мондагиай мақсад ози ҳамун дӯстам боша барои чизай мисол ягон фоидааш бираса қатитай як проблема да занг биза мақсад бигӯем хеле проблемаи бародар аюс як кас мебардора мега ин рақам вуҷуд надорад мақсад ҳамин хеле тема ва дӯстӣ яке мо намегем ки ин рӯза ҳози ҳамаи мавзӯъро ки мо гирифтем бигем ҳамаи дӯсто намешаванд дӯсти яқинест ҳастай но дами баъзе вақтҳо охирон вақтҳо мебинем ки ду нафар қатъи якдигараш созанд ишам меоя ягон чизиш мега карочи да пеши мо бо у дигаришам меоя ҳамин мурдана ки пас чӣ мезанаи хеле бо мебинем якҷоя шуморо мебинем мақсад ҳамин хеле чиза моира чӣ мефаҳмем бовар ки бисёри бада яке мумкин баъди ҳамин барнома аксариятш бисёрш одамои шинохтаанд мебинем шонда як ҷо мешинем ака номбар кардан дар кор нест ҳар якташав можед ба ҳамин бибинана иваз бишаванд ин хуб нест иваз намешаванд хак намедонам ки мо намедонем не бисёр айда инами ака айда 2017 сол мо қатъи бачакҳои тоқитеве мисол акай алиҷон акай музаффар ана
акай стаф ҷере парвиз ману чер аҷамстан ҳамиё хати мардак вори ягон каси дига ҳамин қадар ҷурагиро пеш мебурд агар чандин бор мақсад ҷурагишон алиш мешид ё ки мақсад ягон чида нофаҳмӣ мешид ай мо шидагӣ нест агар ки шидагӣ ам боша мақсад мо ягон касмона ягон чи пас бизанем ба кадом маъно ки хай ами хеле ҳолада наёмад исус мо медонем ки ҳамин гапа ҳамун ҷурамон мебара уда мега ки ӯ худаш ба биёя бага ки бародар ман ами хеле проблема доштам бо ту мара хато нафаҳмӣ барое ки ӯ гапша намега ки чӣ мушкилӣ дошт ки дар ҳамун маҳракаи ма ҳузур надошт ё ягон чизи дига да но дига кругора аҳамият метем миёянд мурдани мақсад пас мезананд фалони хеле ай брадис хеле ай пага мебини якҷоянд баъд охираш дар мегӯ ки бародар дар барам бошӣ бародарӣ нест инам хеле бародарои мо сумдор шиданд ай кадом сабаба инами ба гуфти шумо чӣ намераса ҳамун одамда мисол агар бигем барои ширин кардани худ боша барава дар пеши ӯ ширин кунав бо мебинаша кохи пага генай братан ген падарда агар сториси мара нидавна ҳамият дода бошӣ ма як қорат навиштам дар сториси мо дидам вая нигоҳ када ма қатъи ада одам шиштагиам гуфтагия ки фалон даже слишком свит мо ягон касе ягон гапам бугум свитҳои дига намерам барое ки ма калони бад шидам барои хеле темора ҳамун мисол як кас наман мисол дар пешта мегум ки фавик фалон одам я мырғай мегум ами гапава ҳеҷ када дига гуфтагӣ нестам пага да сторис кардан яке қатиш сторис кардани шидам фикр мекунам ки мегум яке ами фавик сториси мара набина ки ма да ҳамун ами гапа гуфта будам ана ӯ одамо ҳамада меган бо пага мебинӣ ки бо якҷоян аксарият дар шоу-бизнес ҳам хеле ай слишками баъд дар шоу-бизнес мо бародарои блогери хеле кастаи кам дона ҳама мешиносашон бо 100% не ки дар шоу-бизнес и бениҳоят зиёд ида дона гуфти хежир избраниёш дар ёдум омад не бисёрам бо ме медонӣ проблемада чи надорам там дангал гапи ман мегумшон ман мегум акама чандин ша гирифтагӣ бурдагӣ фаҳмондагим гуфтагим бародар инами кору дар кор нест инами хеле мегӯй ты қати ма мешинӣ ты қати ма нон намак мехӯрӣ ман ами хелиам мардак бори чандин одамо ҳам ҳастанд мисол ман одама дар худам наздик мебинам ман мегум ҳамун гапа ки бародар инами ҷада гапи ту дар кор нест ту мебинӣ ашибкаи ҳамун одама бихе бира бишнон ту даку наздикай ку ох мо пага бо чумора якҷоя мебинем ку бишин бугу бародар инами ҷада тинам хеле хато дорӣ ҳамин корта намешава ягон хеле дига кинӣ мисол мо дар як ҷо мешинем гапи тура задестанд дар бораи ту гуфтестанд ман наметавонам ки калама бардорам бугум эй нашоти ҳам бародари ман хеле гап назанен бо хаям хеле тема бисёри бад мешавад слишком ин мавзӯъ доғи рӯза и чӣ хеле ки дар духтаро ана ҳозир ана муборак шава бахшиш ака уже филтра гирифтам филтри инстаграма дига духтаро истифода бурда наметавонад ҳаматонда карочи табрик мекунам дига духтароро мебинем бе филтр ё ки намебинем хоб дар як мавзӯи дига ака фардун ана ҳастанд ҳамамонда ман фикр мекунам ки дар ҳаёти ҳамамон хеле бародарое дорем ки ба хотири ягон кор ба хотири ягон чиз ё ки ба хотири ягон чиз қатъи мо ҳастанд мисол вақте ки кор дора меоя ҳама сад брат бачаё чарад но вақте ки корш буд мешава умуман тура дига на мебинӣ на ӯ ягон занг мебинӣ на смс ай анам хеле бародаро қарз гирифтанд дар кора яки фикри ман айда мумкин барои қарзш кам биёя дига яки илоҷ нест оғой мерава гуфти худат буд мешакол ора қарз метӣ бо ора қарз айво гирифтан и хеле ака оли бо калонтар мешадай бо бисёртар медидай лично оз ма уверенам ки дар бораи ин бародарӣ гап зесем ягон проблемаи шахсимон меғалтаку ҳеҷ кара гуфта наметонем 100% ҳеҷ ка ами популярнигӣ одамо вақте мешиносанд ҳеҷ ка намедонӣ кира бугӯй мисол як мехезӣ намедонӣ ё ки саҳар мехезӣ мегӯӣ абед бирам ку максимум як каса занг зада метавонӣ ё ду каса бо худ мо наметавонем тоқа ягон ҷо бирем абед 100% ака хай мо ягон касе нестем ки мисол иҷада ози мо шуморо мисол насиҳат кунем ака аксариятш бародарои худмон ҳастанд чӣ хеле бародаранд ред ки мисол мебинемшон мехоҳем ягон темаи дига гап занем мурдани ягон каса пас мезана бо пага қативай мебинем ака мақсади и барномаву и мавзӯрам ун нестае ки иҷада мо насиҳат бикунем мо як гала хато дорем падаротон насиҳат канатонист рост мақсад ҳаракат кунем ки як хеле бошен дар ҳамин ҳаёт қатъи касе дӯстӣ мекунем қатъи касе мешинен 4 суҳбат мекунем ягон суҳбате кунем ки бига суҳбатҳои нағз мекунанд омардак дар бораи каси дигар гап назанен да мақсад дар бораи шахси сеюм ҳаракат кунем амаш мешавад я бародари мо недавна фаҳмидем ки кам корҳои ғайр мекуна
аз қабил ягон кайфча мекунад ба худаш. Мисол мо бародарем, мо наистодем амро обсуждат кунем, ғайбатш кунем. Омад я бародар дига сифотш кард. Гуфт ҳама хеле кайса ма бизан бошум ина мегумтон. Мо истодем ма бародара ҷамъ овардем, файродиш кардем. Гуфтем бародар, ҳами кори ту кадести, таймо калонтари. Мо айта хурдем. Ту бояд маро гӯй, корат хатоай. Агар бифората қатӣ мо бошӣ ё мо қатӣ бошем, ҳами корора нака у ҷое ки ту мера мешини у ҷо туда туғрӣ намегира. Мо мешид ки ғайбат кунем бигем моро насиҳат мекард худаш калонай навзи худ шабин 100%. не ки ҳозир бо ихелиш дага як аз ду кас бошанд дига гапай. Ҳозир Фаридунҷон 4 нафаран падел неси иши шаҳар гап мега баъди чанқа мебинӣ ҳамаш яҷӯянд иш уш не ки бо ҳастай мутилай профессионални яташи галочкадор вай слишкомай фаҳмидӣ вай опытиш гарени калон вай ку бурука ба кунҷанг медоза фаҳмидӣ салам мо дорем амхелият хеле ма чанд касам мешиносам и хеле шаку ман наодидагиам медони даже чӣ да кор дорада даже отношениё ки ягон арӯс дора ку ягон бародар ягон бача ё арӯс дора ку мезана бинишам медрора у намуо да кор дора уи хеле худаш ку ҳич канестагани ам ёда 100% ҳастанд. Мисол агар ҳавоёрам биёянд дар пеш мо мурдани гапам бизананд, зиндагии мо пага ягон чи дигаргунӣ намешавад. бом биранд мумкин мо дарак наёвем. Мумкин ихелчам шиданаш мумкин аст. Агар ҳаму мисол ягон чиам наган, мо да ягон чи на пешравӣ мешавам, на мо қафо мерем. Не ки неприятни айда ҳаму чиз. Мебинишон бо якҷоян, бо ами темои бемаънишон. Безебиш Фаридунда чӣ мия ами чӣ чизе ки ҳамуро мега бо меравад дар пеши у трам гапора мега охи. خیلی شیرگی. آخه ما را نگه ما چیکار داریم باش ما رو باروشون کنی همون حالت چی میگفته باشن؟ آچا نه همون تمام چی کتابی از قسم میخورن؟ خب اکای فریدون با فکر شما دوستی بهترین چخیلی شکلی دوستیه چخیلی دوستیه نگاه کنیم ما به حد بسیار دوست دارم دوستایی که مقصد امی دستای نیان داشتیم ما گروه داریم مقصد گروه های اشخرون فکر اشخرون هم فوتبال میریم دیگه و دیگرش اشخرون اشخرون هر دیگه اش اگه با معنای امی اش یه وقت میریم میشنیم نو کمانده فوتبال مونم امی خیلی موندگیم کدامش ده اگر کارم بغلطه با کدام معنی مثال پرابلمای خونگیه یکم چی ما مثال در کار میشوه ما آزاد میتونم که همو پرسن برای که او در یگان جانا میشینه نمیگه که فریدون دین آمد برای یا پرابلمای خونش مثال پلیس سویتش نرسیده است به خونش همو را پرسی او میگه که تمام برادر اینمی قدارم روید میکنم حرکت میکنم بیاوم اگه تو قد دوستی برای سوم هم نیست این قطعی سروش بیایجی ما جوراییم بیگ میدونشم کال غاوس یک نمو جورای هستیم که کال غاوس همی چی پرابلم هست دورا فهمیدی بزه اونمو راه میبروه مقصد کار میکنه ژالوزی دیگه و دیگه کارا داره جاهای دور میروه نمیدونم این همین حسابی دوستیه من زنگش میزنم میدونم که کم کم بزه بای میکنه با تلفن می ضروری ما با تلفن گپ میزنم دو فونکسیون اجرا کردن نمیتونن نه دو فونکسیون خودم هستن که توپای هم فهمیدی دو فونکسیون اجرا کردن نمیتونن هم ماشین کنم تلفن با یک توپاش هم ماشین میکنم تلفن میکنم سیگارت میکشم پروسسش میچسبه با میزنه با سوختگی ما زنگش میزنم مثالی ای دوستی ای ده برات چو کدی ده برامدی مقصد میگو به حق لا یکون جدا نزنه چپن 100% زنگش میزنم که برات استای کنی مقصد امی خیر من یگان جا میبرم کو ما میدونم که وای سمالیات مثال میترسه ما قطعی چندین جا سفر کردگی میگی پیت دیگه و دیگه داغلاتو میترسه با زنگش میزنم پیشکی چو کدی سروش جان گنگش میگم کارچو گنگستره میگم که چو کدی هیچ نه برات هازی میپرم با کو همه قهقراتای بزه میکنه حالتی سمالیات پاری کو ای او را بچه خوب نیست خودی ترسیده است خیالشی گنده آزی میبخشن شد اما خیلی ای دوستا با چندین دوستای دیگه داریم که میشنیم کروگ دا ما общий язык میویم یگان پریکولای میکنیم که اورام با یگان چی خوش میکنن مثال یگان چی دا موضوع دا میدونیم که همون موضوع را 1001 تا مثال پرویز استاف اکای سعید ایلن هم گنده مرده که خوبه همین خیلی چیزی یومر ده با بسیار انده همین خیلی برادرو همین خیلی دوستا را بگیرین قطیتون زیغ میشه میره قطیش میشینی مشکلیت را چی میشوان
шарик мешавам фикриҳо фикри ай мушкилӣ буровардани ту мешаванд не ки бишинан но фалони мирғ буромад фаҳмидӣ دیگه غیبت یک کس دیگر نکنه که مشکلی تر در یک کس دیگر نگه که 100%. همین آدم خیلی مشکلی داره ана ма бародариро чанд боро гуфтагим аввал ақидам дига хел буд баъд ози камтарак ақидам дигаш дигай мегум бародарӣ медони дар чияй вақте ту нестӣ кӯдакои ту дар хонаи хиштомандтан духтари ту бачаату очат мисол меҳмонӣ рафтагиян ту ҳам бародара уверина занг мезанӣ ки бира хонагиёро бигир хона бар конечно агар ҳамин доверия ва ҳамин боварӣ набошад хубаш бародарӣ накунед просто 100%. рафиқи ҷурои сагӣ бошен тамом бишне фалони мирғ буромад я мирғай пага қати мирғ дикаса сурат дора пага мебини чун да птица фабрика чӣ кинода خب акай Фаридун дар блогери соли 2000 сол не соли пешинагӣ блогери солда шумо номзад буден на номзад буден ва охири солда шумо як тасмим гирифтен ки дар як сол ҳар рӯз як видеои партоен ҳами чӣ мегӯянд ҳами иқдоме ки худат пеш гирифтӣ ҳами чиз ба хотири соли 2024 блогери сола гирифтан буд ё ки ба чӣ хотир буд ҳами тасмими гирифтагӣ як мақсад мондум ки ма ами удай ами чиз мебром мисол на шумо соҳаи реп дам ҳастен соҳаи блогерӣ дам ҳастен дигар дигар чизо шумо медонед ки як видеора майли бигзор ки ҳамун склетиш тайёрай ягон кас мебинӣ камтарак дигаш мекунӣ ҳамура сиёнка карданаш чӣ хел вақт мегирад чӣ хел қиндай ман худам дар мондум вақте ки 100 рӯзша задам ман ягон рӯзша хеле пропускат кардагӣ нестам ки богум ина ин рӯз 8-ай бояд ман мисол 8 январай бояд 8 видео ман партом ку як бора 9 10 11 рам партом пома датори пом бимонам дам бигирам не ман бигем як сол падрияд интернет ромадагӣ мамо дарини инстаграм ромада сиёнка кардам мақсад мондум худамда шид гузашт ва ин сол хостум ки дам бигирам мақсад барои блогери сол шидан набуд не барои блогери сол набуд идеяра чӣ карда будум чанд касо карда буданд дар тоҷикистон ман дилшод ҷураева дида будум баъдтарам дидам ман ростига боварӣ надоштам ки Фаридун аюдаш буране ки респект акай дилшод зур кардан акай дилшод ҳамун чизошона партофтагиян я модане ки будш кардагиян ахири солда будш кардагиян не гуфтесам ку новобаста ба ҳамин серкориш мо касабамон 100% ҳазор як кор дорам мақсад бо ин корам гирифт пеш буд ман фикр боварӣ надоштам та аюдаш меброи респект Фаридун дар реп ҳам соз буд анадами соҳаи блогингам ҳаракат кесай ва ман тавсия метам ки ҳамин хита реализоват кун чӣ хеле ки 2024 ғолиб зиқӣ карда чун ана тамоман парво намекунам ман хиёл мекунам ки зиқӣ кардан наоборот ба худат таъсири бад мерасонад худат негативни фикро дар сарат меояд ва ман туда тавсия метам ки ту таланти калонтарини тура ман як гап гуфтам он рӯз гулнозада гуфтам ки народни чемпион будан и дига 100% ман ози ҳамира гуфтанӣ будам ки ту дар дарини аудиторияи мақсади қадар одамое ки ҳастанд тура тамошо мекунанд қадар тамошобино ту барои ҳавайёра чемпион бош тамом 100% ача тупи тиллоира надоданд одаме ки мақсад сазовор буд оли ҷоизаи мо чия мақсад гирифтан дода як каси дигада ягон ҷои чизиш нест ҳамин ҷоизаро нагирифтан ягон хел зиқ шиди ягон лубои одам мақсад вақте ки уҷа мерава ман дилам пур буд ки вай май ганда дилам пур буд барое ки нигоҳ ку ҳозир ҳамин блогерои тоҷикистони хумон кадомиш блогерӣ кадесай ина шумо подкастони чизи блогериай мисол контентай кадомиш беғарзи шумо ки блогерӣ кадесай Рустам Ашуров ваям подкаст кадесай но серьёзна подкастиш систая муакара и ягон ҷои чизиш нестай устухона мепара ҷанг не безебай уҷа меҳмонои тан аи тараф бигирем ягон ҷои чизиш нестай ноҳурматӣ нисбати ном 4 нафарай гарчанде ки 4 нафар меравад дар барномаош иштирок мекунад ягон претензия ман надорам но ма какта комментария ки мақсад мебиниш ку ҳамун хеле и безебай устухона мепартоян гап занен камтарак бемаънияй ана беғарзи ҳавай бо ки кадестай контент не ки ма ҳами Фаридуна статистикаша аналитика кардам ҳами статистикаи корша дар ҳами соли 2024 беғарзаи инстаграмаш фаъолона ютубша пеш бурдагиай ва боз як кино кардагиан як кино кардагиан одновременно 100% шумо буден ман медонам ака нигоҳ ку 11 давлат рафтагӣ влог сиёмка кардагиам ман уҷада ҳаракат кардагӣ тоҷик ёфтагиам
ки мақсад бародарои тоҷики мо агар биёян ҳамиҷа коркунӣ чизода мақсад метавонан рӯбарӯ бизанан кор чӣ хеле меёванд и контентай мардум дама пешниҳод кардестам ҳами чиза дига давлат мерам ана влоги тоза анами блогери ҳисоб мехӯрад блогери тозае ки ҳаста ҳамун чиза блогери ҳисоб мекунен агар ютуб пеш набарен хоҳиш мекунам шумо блогери пурра нестен ҳисоб намешен бояд ютуб Instagram да ҳозир любой кас афти хушрӯ дошта боша фигураи хушрӯ дошта боша телефонаш камтарак хушрӯ сиёнка кунам просмотраш паридан мегира просмотр паридан мегира я бор ютуб да кор кунам ютуб да кор кас медона 100% то ютуб да ғайбат накунӣ то он каса ягон пас назанӣ ягон чӣ накунӣ ку ютуб аудитория ҳастае ки дар ютуб машҳур шудан бениҳоят қинай 100,000 просмотр ютуб баробар 10 миллион 100,000 просмотрӣ мегиранд ударзанакомон финал монам нигоҳ кака мо 11 шаҳри ноҳияҳо рафтем хитка ки уҷада чӣ намуд мақсад энергия дар корай ту бидрои да уҷа ударзанак та бимонӣ мисол ҳамун парка раис шапирсӣ ягон нафари дигара бугӯй барои бехатарӣ унаму қадар одам ҷамъ шидагия да уҷа ман мақсад чемпионати ударзанак гузарондум унаму қадар одам қатъи кор кардан ки мисол меброя мезана мерава ҳамиҷа хиди хуҷан панҷакент беғарзи инстаграм бо одновременно дар ютуб кор кардан чизи тариф кесем не мақсад и чиза кадагим шумо ки мегӯем ман хирсанд мешам барое ки и чиза хеле бале мо чиза мебинем чӣ хел ҳазор раҳмат барои чиз барномата бошид баъда картаи фардӣ мемонем касе ки хайр кардания барои меҳнатош марамат кунед барои меҳнатош як соли дароз видео парсагера зиқа ишгамиш гишда ина сайти просто зиқа чешмоша мепӯша намебина чота зиқам сайти тай чота зиқа пардон дами ҳаёт ай чӣ метарсӣ ай чӣ метарсам пардон рости гап хе този ами чишмта пӯш фикр ка ки ҳози ту чишмта мепӯшӣ ай чира набудан ё ай чӣ ба сарат омадан метарсӣ мақсад и ба сари ҳар як нафар мебиёя мақсад намедонам ман ами чиз ман тайёр нестам мисол ки мисол падарам дар барам набоша модарам дар барам набоша ман инами пири кампири масоз бошанд ман дигар любой хекӯям хе нафас мекашам мегардам соли 2019 буд 20 буд барномаи орзуда буд мара савол додан гуфт ай чӣ метарсӣ ям хе чишма пӯшидам гуфтам ман рости гап ай набудан ятаву чам метарсам тасаввур карда наметавонам ки ямво ё ки ягон вақт хона медурам нестам 100% ҳеҷ ка тасаввур карда наметавонам фикр мекунам ана фардун ай ҳама рӯзи бадтаринат кадом рӯзат буд рӯзи бадтарин надорум ака не хая рӯзе ки мақсад имҷа карта мебре рӯзи бадтарин надорум ака ҳамин рӯзе ки мехезим мебром механдам кадом рӯз та мехостӣ бигарди ва алишкини як ҷошаи қирик намегум зиқ шиди як ягон шарманда шиди ку не бовар ки не ами хеле бачаи бояд камтара гиря мекардӣ музикаша не бовар ки ман гандаи баъд хеле чӣ шидам рӯзе ки мақсад мехоҳам алиш кунам и хеле рӯзам нест ҳар як рӯзе ки мешава ман розиам чизе ки мегзара таҷрибаи зиндагия яка медони ҳамин одами баақл да ҳар рӯзе ки мехеза ховуш мада туда ки ида ман барои дигарон гуфтестам химонда дахл надора ин чиз 100% рост мегӯям мега одами баақл да хай туда чи химонда дахл надора ман дигарона гуфтестам гӯш кака ҳамин одаме ки асам дали бебад характеристика гуфтам мо фардун қати ред кам бибинем не ки ҳамун чизомон шӯхиомон туғрӣ мегирем яксол ягон кас қати шӯхӣ кунам ман увердим қати ягон кас шӯхӣ кунам мана намефора инам ам михелаем мо шӯхӣ мекунем ҳа механдем не ки одамаш қати шӯхӣ мегирем мо қати ҳамин шӯхиомон туғрӣ мегирам 100% давоми дурӯғ ма бугум давоми дурӯғ мисол ҳамин одаме ки мефаҳма камтарак ту намефаҳми одаме ки мефаҳма ҳар рӯзаш бовар ки имтиҳони бесумайнами таҷрибае барои зиндагиш мебини мисол ягон кас хато кардеса ҳамура бубин ай хит ки ҳамун чиза накӯ мебини ки ягон кори одам неправилни ай ҳамура ба хита бигӣ барои ҳамун чизе ки шидагиай хато ман ҳамура какта дарс гирифтагием да худам даша сар терава не ранги хатогӣ нест акай беёзи хеле савол дод ки ай ҳама рӯзе ки тамун рӯз туда мисол ягон вазминӣ оварда ки ягон хеле ҳамун рӯз туд
Адел Файрод ва мисол чӣ меган психологически вақте мегардудам қази садам батл намекардам. о намиян хай мешава ки ҳисоб кинем не ки Ҳама рӯз бадтарин. мо чандин чизи дигара дидем баъд як кори ҳаста ки пушаймони мисол ма баъзан видеои кардагим бачаоча аму вақте мегуфтану мегуфтам шумо деунаен ман свобода слова ма наоборот ранги Европа кесам мо бояд пеш бирем ба кала намегирифтам хиёл мекардам аму чиз дурусте не ки ҳози уже айса дидестам мебинам аму зураку уже мефаҳмӣ ки хато будан тозира таъсираш мераса баъзан траки фарован мешавад инҷа ман намедонам карочи ҳамаи рӯзум соза фаҳмидӣ мебурам мегардам хирсандам ёру дӯстом хонагиём наздиком оилам ҳамам сад парво надорам ака мо ҳам парво надорем брат 100% карта якай берӯз бироя айпан сундаги боло гузаронда меша 1 сум 3 сум 4 сум меша кияй кумират кира диди мисол ба реп қадам монди киёра диди блогда пеш рафти мақсад реп як чиз мотиватсия чид як чиза тамошо кардӣ ва хосте ки ту ака блогерида мақсад акай доди худо худаш мақсад беҳад ёрдам додагай чӣ хеле ки медонед кинои Мирзо буд гарчанде ки кӯчагӣ буд лаҳҷаи кӯчагӣ қад чақчақ мекардем мардумда беҳад маъқул буд оҷа ма ва махач пеш мебурдем аму кинора акай доди худо саҳми калонша мондагиай ана репда ма слими сектор чора гӯш мекардам мегуфтам ки баламо бадрангс бахашточора гӯш карда мақсад репоша баъд мақсад ҳами хезаи авлод буд ки мақсад репои правилнира гуфти гапо репое ки репоям ва аст мекунам веношонам мезанам хунчош метаи хелира намедонам ман он вақт баъд медидам ҳамин чизора мақсад ини правилния ки дар рефт дод задастаинам ки раги гардад мекана ту нервита вайрон дорӣ фаҳмидӣ ай удаи арӯсат набиромадӣ бо мардум да фаҳмондаст рафт фаҳмидӣ мо батл меброям фаҳмидӣ батл меброям устод и хатоай ози аму хеле шид 7 сол 8 сол мешава калон шидагиан фаҳмидагиан мисол гӯдакдор мешава мега ота барои ки қадар дард ғам доштӣ гӯдакат саволат мета ё хиштоманат мебина ва ас дорӣ гӯдак дорам хаяк уже доран ки чандташ ака номошона гирифтан дар кор нест не ки бо як галаи дигар бачакҳои ёш пайдо шидагиан ҳамора хайрият мо пайдо шидем хеле тема рафт мешава ки темаи дабораи любовни кардани ва ягон темаи шурӯъ мекунӣ не мисол ҷудогӣ ҳам мекунӣ ҳама культурна ту вас мекунӣ узначи васти ту грехтагӣ будаму духта фаҳмидӣ мега ки мисол хеле тема мешавада сум надоштем мега мо пиёда мегаштем не ту қатиба пишти сумун будим худаш сум надора агар пали студияра бита студияра қаз рафтест бардам ҷа фонд мекушем карта меонам картаи блогерои бесум не и чиз хатоай фонди гардани каҷ илтимос биё ами фонда номемонем фонди гардани каҷ ина пешниҳоди ту акай мансур да пешниҳод чӣ мекунем о кадамеша бигирам дасти бебаракат пули нохоҳам фонди нохоҳам партофтеса не ака нигоҳ ка акаҷон кампул продакшн ширкати ҳазору амон ширкати обандӣ хоб акай фаридун топ 3 репер ҳозир ба фикри шумо топ 3 репер гӯш мекунӣ ку реални гӯш мекунам хеле ҷурлота не мақсад топ 3 дар назари худат нигоҳ ку ӯ мне ака бародар акай берӯз ҳамин чизе меброра бихоҳӣ нахоҳӣ вай дар лентаи ту меброя дар дигаru дигаи ту меброя мақсад гӯш мекунӣ 100% нигоҳ ку ҳозир реп бачаоча бема 100% бехитаи нигоҳ ку реп ки кадестай реп big кадестай редка крайни редка big кадестай райдер реп кадестай репои ки нами неки big ра бигирем ман қатори big реп кесам чанта ки андеграунд рорисам ман бровардесам неку балема бисёр брора бетай ку нигоҳ ку мурдари трекои ами качови ози райдер кадестай ме партоя 100,000 свободна мегзара значит уа гӯш кадестам уа маҳқул кадагиан 100,000 гуфти худат 1 миллион да ами ютуб 100,000 1 миллион зиёдай ана сеюм одам кира бигем ки реп кадесташа фарзамам реп мекунам бо стилои дигахе кадестан ака намедонам барои чӣ намеброян ку ин ози трекошон топ
аммо Ну, реп кадестаи омарда ки ма хуб. фарзам яда трекша гӯш кагим ҳаму чӣ хеле ки аму трекоша кадестайку и трекоша амхе аму ламбаргини дигаву дигам мега фарзам боз ма шумо як чӣ мегӯм ака симпора бисёри одамо медонанд симпо на вақти расидаги оне ки реп накадестай стили гизала ҳавай буд ки гум на ши аму стилои خب значит ки BIG Райдер Фарзам. Фарзам саломат бошӣ топ 3 та блогер топ сета блогер айми тоҷикистон آره не بله ва дигар لا ҷо قطعه ایرانی ай Узбекистон озбекистон меша озбекистон Лилия юлдош хонум юлдош Фардун топ 3 блогер ба мнение Фардун дар ҷумҳурии Тоҷикистон сета топ блогер нигоҳ кӯ нигоҳ кӯ биё ҳам подкасти шумо барои ки блогерӣ кадесенака серьёзна подкастам ҳар кас хушрӯ намегзарона биё як аҷамстан аҷамстан барои ки ҳамин контенти влогое ки ягон ҷо мерава як намуд хушрӯ падача мекуна ки любой кас аямуҷо ягон чӣ ягон чӣ меёва 100% ана сеюм кадом блогер дар пеши руд ки омад гуфти амира ҳеҷ ка не ака ютуб да кадестай ғафуров айку да бораи чиз видео шри-ланкада контентҳои зур мекунад баъд адаби гап мезана хушрӯ падашашам нағзе ки мефора тамошо кунӣ 1000 фоиз манам тамошо мекунам топ 3 та сароянда мардҳо не озбек ҷама мегум нигоҳ кӯ бо нагӯем ки мисол дӯстои шумоан дӯсти шумоан мардак бори бечоракот чӣ кадесан якумш бечора буд не мақсад нигоҳ кӯ ҳасана фарух клипҳои зур кадестай бечора баъд диём фараҳманд каримовам клип чизи сол гирифт сарояндаи сол гирифт суруди сол гирифт фараҳманд каримов сеюм нест намедонам дар ки ҷои гум шуде ҳазор раҳмат ҳазор раҳмат ака намедонам ман нагем бо дӯстотонам ҳамёра мебинам خب значит якум фарухи бечора фараҳманди бечорако не меҳнат мекунан команда доранд Фарух меҳнат сиёнка мекунан ки фараҳмандам конкрети меҳнат мо команда дорем худмо мерем футбол мезанем мо командаи ошқироф футбол خب топ 3 ҳофизаҳо шабнами сураё естественно мадина ақназарова нигина амоқулова вкуси зур бе соза ин хайда мошинам гӯш кунӣ 5 ман медонам Фардун ҳамчун як блогери муваффақ як блогере ки ана тамоми наврасо тамоми ана ҷавоно тамошод мекунанд лично ма аймобайнам 365 видео мумкин 4 видео тамоқа дай пешим ромагай гарени баъд хандаги масоби на вақте китоба тақ мекуна ку оташ ма лично ма 365 ма кор надорам видео да мисол ҳами биган 365 мегӯям ду видео кардам мардак ма як трек кардам соли 2024 100% ами як видеош любой касе як чизаш мебурра чӣ тавсия метӣ барои пацаное ки нав телефона мегиранд влог пеш мебаранд сиёнкошонами камтарах шурӯъ мешавад ва дар тавсияти барои блогерои нав ва барои одамое ки касе як видео мекунад сразу мегӯянд ки блогерои хеле агар ягон видео безе мақсад нигоҳ кунӣ ай пишти як нафар ҳамара баҳо додан ин нодурустай чӣ хеле ки ҳозир гуфтӣ ки футболистое ки кӯчада бозӣ мекунанд яке ягон ҳақорат мекунанд мо бояд збори тоҷикистоно ҳақорат накунем ки ай пишти намида футболист 100% барои ҳамин тавсияи ман ҳамие ки нафарое ки сиёмка мекунанд ягон чӣ ҳаракат бикунанд як чорчӯбае ба хичон бимонанд ки пага аямун корҳои кардагишон изо накашанд барое ки мо бисёр чизое кардагием ки ҳозир худмона ғам метия бихоҳӣ нахоҳӣ ғам метия мисол ман 2017 сол фаъолият мекунам афти сиёмкара би айхона биромадан бери туманай отеда фарқаш чи туманай унамура сиёмка када гаштестам инами чиза ҳозир ба бибину хандоварвлокадаги хе биромадам ай пеши хонамон то пеш таксиёра ха як 500-600 метр раҳай унамуҷара сиёнка пардон бо 80,000 просмотр гирифтагӣ буд 2017 сол и просмотр бовар ки ҳар кас намегирифт бовар ки барои 100,000 просмотр ҷанг буд авлодмедиа ворк шудаем барнома манам 5-6-10,000 мо гуфтанам ки як читон мегум озӣ мумкин надонен ё ки бидонен якум авлодмедиа видеои мае
якин барнома мо чӣ медонем ё намедонем медоне Якин барномаи Қутии хатарнок. ой канала мақсад ҳамун вақт соат Кароли ман репи Авлод просмотр Медиа. доштам Медонам, мисол медонам. агар ман ягон гӯштчапари қади ра мерафтам дар дили латок хоб будем ҳеҷ вақт мара намеовардем барнома намекардем яки намехеб сурат ягон гӯштчапар ҳазор рамад Бардаро ногуфта намона ки якин барномае ки дар канали Авлод Медиа баромагия барномаи Қутии хатарнок ва ҳамроҳи Фавик Дагай. Ҳазор раҳмат. ҳазор раҳмат ин қадар қутиё хулас боз гуфтанием ки як хеле мақсад видео бикунам ки пага пишаймон нашавам барои бисёр видеоҳое дорам ки ҳамвора ман бибинам изо мекашам зиқ мешавам мегум чӣ хеле неки я даврае гузашт ҳозир мора набуд ягон кас ки ҳамёра бига барои мо хумон сар карда будем ҳамин чиза не наоборот ё бо мора медан мо айёда беақл будем мегуфтан ки мо одамоеро медидем мо аймора безе будан рост мегӯяд ин гапшон 100%. не ки ҳозир мо гуфтесем то дарҷано мо ӯ рӯз шартномакунӣ доштем дар ассотсиатсия ҳамвора гуфтам ки бародаро ҳамин чорчуба я видеое ки неки ҳам видеотна яке ё чатон бина изо накашем ана ҳозир ӯ рӯз дар маҷлиси ассотсиатсияи блогеро будем қонун оиди блогеро мешавад қонуни расмӣ ки дар уҷо чорчуба мекунанд ҳамин бениҳоят хуб мешавад ва як чизи дигарам ман бугум ҳамин чиза ҷавоб те дар бораи блогерое ки гуфти контентҳои безе мекунанд ма дар ассотсиатсия ҳамира пешниҳод кардам ки ҳамира пешгирӣ кунанд барое ки моро дар телевизион аллакай нишон додан гуфтаистанд дар борамон гап задистанд ки шабакаҳои давлатида ки мисол блогерон хеле чӣ хеле ки ҳозир шумо гуфта найпишти як футболист вес сборни тоҷикистона мисол гап задан чинеса ин чиз хатое ва дар бораи ҳамин одамо чӣ гуфтани чӣ кор кунем ки ҳамин одамо бас кунанд ҳам хеле девнагишона мисол айпишти ҳамон мисол ҳастанд одам блогерое ки контентҳои рост мегам ина хеле ганзан ки на блогерон ку бо хеле лавош нахе каҷила мекунан гавизон акам одамеш ки мақсад блогеро меган дигаву дига чико ура уже ӯ худаш нишон додаест ки намефаҳма сарфарои блогери соз айбезеб намерава ӯ қати баҳс карданам дар кор нест дар бораи вая гап заданам дар кор нест сари вай ҳамун қачиза қабул вай ҳамун қачиза қабул карда чӣ хе ту намебинӣ ки ҳамин мардак контенти мақсад панди насиҳата шурӯъ пеш бурдеста иш дар бораи сохтумон нишон додаеста иш дар бораи мошина айнол чӣ хе сабират кардиянд и мақсад маҳсулоти киҷоай ҳама ҳамун чизора сарфарои яктаи дигае ки гӯшош чапар бо ҳамин чапар ура иш бародар ман я пешниҳод кардам мо рафтем дар кумитаи кор бо ҷавонон варзиш ва ҷавонон пешниҳод кардам қонун санад ба имзо мераса беҳтарин мешавад любой таёро бар 15 сутка маҳкам ку вот наоборот хай пайбо мебуранд коршон давом метавонад хапада маҳкамшон не майла хапада маҳкам кардашон бо мебуранд бо мекунанд бо ай ҳама чизи безеб ма мехостам мегуфтам ки ай ҳама чизи зур аккаунтошона бигирен халос ҷоншон мебурав ки ман рафтам хали ма бо медонӣ ки ман тарафдори амвоем намехом ки сразу калта кунанд любой ташаббус ма ото файрод кунем маҷлис кунем бифаҳмонем чунки бародаро ҳозир намекунен аккаунтон ай дастон мегиранд дига намекунен ҳамво мефаҳманд оста оста не ки ӯра сразу бигири арра куни айҷо меяву и хеле наоборот таъсири бад мераса не ва чизи шахсии худ чаро хеле гап не ози ваколат додесан гуфтесам қарор имзо шудесай пурра гирифтани чиш айчи пурра айдастш мегирад может айдасти та нагиранша дига мумкин ҳақ натиякти дамро истифода баред хонатам чизи шахситай хонатам мегиранд конфисковат мекунанд не ин гапа дуруст аст 100% ман тарафдори ҳамин гапам ки ҳамун кадомеш ки ай рамка баромадаги ҳамин хешавад аввал пешгӯӣ гуфтан биган мисол ма пешниҳод дорам ки бифармед ягон рӯз ҷамъшон мекунем ҳамашуна дар офиси ассотсиатсия фарод мекунем мегӯем додари апаи хоҳари илтимос насиҳатгарои муҳтоҷи насиҳат мо ина ҳамчун айрӯи мо худмо влог пеш будагем мо худмо ҳами аблаҳира кардагем биен накунен ҳами чизора биен нормальный контент ҳам камеша ҳо бикунен ҳам беақлитон бикунен боли культурна ҳам беақлира кунен 100% мешавад уна дар ассотсиатсия гуфти ку ака берусти ғарибшо компания вай кард мебуранд ё ки я приколо як мавзӯъ да прикол мекунанд ки ҳеҷ кавора сериёзи қабул намешавад кайф мекунад ина ту ҳам мекунӣ нигоҳ ки шуморо уже юморист как юморист ҳам бошен дар кӯча бинантон сериёзна қабултон кардагианд хеле как клоун не барое ки 100%
бояд ам хел боша амворам тавсия додан дар ко сразу не я бор ду бор мегӯште бор кадомша ки 5 бор баъд дальш мегӯ калташ бар худо ба یا گفتگی فرقی نمیکنه بعد در اساس دوستاش давай дагум ҷо دوستاش ами ба ин дарш меди ба як бебин сухте сай ҳазор ҳазор اینقدر با ویدیوی بیعقلی کده در назари шумо натоф фарҷон раҳмати калом барои Обод суҳбати бошед. гарм барои даъват марад накардам барои вақта ҷидо кардам гап нест любое время ты медонӣ ки додари мо да бари тем ана Қабул. новобаста баъзан дӯсто баъзан бародаро намебиниам медонӣ ки ҳам додарай ягон чӣ мегӯиша ягон хоҳиш мекуниша ҳастай ва ту ҳам хеле додари моӣ ҳам хеле бародари моӣ ва новобаста айҷа новобаста блогиромон бохуд мо баъзан ҷоида мешинем ки хидмат медонем ана ҳам бародаро ки хидмат мешинанд ва бигзор ки ҳамин дӯстии мо даҳвайной шава бигзор ки ту ана номер один дар осиёи марказӣ сипас дар ҷаҳон бошай гап нест раҳмат ва як барномаи хуб шид мо максимально кӯшиш кардем ки кам ҳарф бизанем ин саволмон дод мо ҷавоб додем зур гузашт барнома ҳазор раҳмат саломат ҳазор раҳмат اینقدر اوبند شما دام ҳазор раҳмат ки тамошо мекунем ва ин проекта дастгирӣ кардестен ки бо наву дигараш буромадестай чизере тамошо мекунен ҳаракат кунен ҳамун чиза мақсад беҳаққурат бинависен хушрӯ бинависен ки нами камбудӣ Мо дора ислоҳ шем. ин амиҷа камбудӣ дора ин амиҷара ба чако иваз кунен шумо бо хубтар мебинем барое ки шумо пишти экранен мо иҷа да мақсад чақчақ дорем хатогиҳои мора шумо ислоҳ карда хубтар метонен лайка бимонен дашти пешравӣ хубтар мешавад ҳаматон дорам картай фарднам ҷаброн о картаи ма мебурояд 50 мо чақчақ кардем қашама мегирем қаше чӣ хеле қашам қада ба организатсия чӣ кор мекунад хай бо Ташкилотҳои хайриявӣ. иша камера бакшин чақчақ бародаро ин буд барномаи подкаст дар канали авлод медиа ва дар комментария бинависен ки меҳмони навбатии барнома кие ва дар кадом мавзӯъ мо қаши суҳбат кунем ва фардун айта хоҳиш мекунем ки ба идеямо ба фикрите мо киро даъват кунем имконият боша ғайра BIG. чақчақҳои гиз ала Ғайра мекуна BIG. чақчақҳои гиз ала мекуна пакаш дози вай дар ҳамин фаъолият нестане ки бисёри одамо то ҳозира моро мепурсанд ки ҷодаи дигаву дига хушрӯ чақчақ мекуна фикри ақидаҳош зурай ленда меҳроҷа ленд ленд мастер мо қабул беҳад мекунем зур мешава оиди любой мавзӯъ хушрӯ чақчақ мекунава ва мардумам ягон чизи нағз ба хучон мекунад мо пешниҳодро қабул мекунем раҳмати калон барои омаданат бародаро дар номтон ҷоном худтон эҳтиёт кунед обод бошед